салом ва хуш омадед ба аввалин мактаби онлайн барои тоҷикони тамоми рӯи дунё. ҳамин ҳоло ҳарфчинӣ намоед. cw.onlineomӯзиш.com рафтем. дохил мешавем ба саҳифаи асосӣ, интихоб мекунем забони тоҷикиро. дар равзанаи зерин интихоб кунед ки чиро омӯхтан мехоҳед. мисол, омӯхтани забони русӣ. пахш кунед ва инҷо мебинед видеодарсҳоро, иҷро кардани вазифаҳо, боргирӣ кардани китобҳои забони русӣ. ва аз ҳама ҷолиб, бо пахш кардани видеомасир шумо ба равзанаи филмҳо ва телевизион ворид мешавед. акнун ҳам биомӯзед ва ҳам бо тамошо кардани филмҳо ва барномаҳо таҷрибаи забондониро бой гардонед. ин хизматрасониҳо барои шумо комилан ройгон аст ва барои омӯхтани дигар забонҳо ҳам ин гуна шароитҳо фароҳам оварда шудаанд. онлайн омӯзиш ҳамаи шароитро барои омӯхтани забонҳои хориҷӣ муҳайё кардааст. ба ҳеҷ куҷо рафтан лозим нест. шумо метавонед дар хона, дар ҷои кор, умуман дар ҳама ҷое ки барои шумо муносиб аст, вақти худро ба худомӯзӣ сарф кунед. инчунин шумо имконият доред ки ба курсҳои онлайн сабти ном кунед ва омӯхтанро бо муаллимони бо таҷрибаи мактаби мо шурӯъ кунед. дар мактаби онлайн омӯзиш фақат забон омӯхтан мумкин аст? Не, акнун қадамҳои нахустини шумо ба дунёи технологияҳои иттилоотӣ бо мактаби омӯзиш шурӯъ хоҳанд шуд. шумо медонед ки дар рӯи дунё зиёда аз 55 миллион нафар дар соҳаи технологияи иттилоотӣ кор мекунанд ва дар хона нишаста музд ба даст меоранд. сол то сол талаботи ин касб зиёд мешавад. шумо ҳам метавонед яке аз онҳо бошед. акнун омӯзиш IT, саҳифаи дигари мактаб, барои ба даст овардани дониши иттилоотӣ ба шумо кӯмак мекунад бо имконияти таъмини ҷойи кор баъди омӯзиш. дар поини саҳифа технологияи иттилоотӣ ҷойгир шудааст. интихоб карда ворид шавед. дар ин ҷо машҳуртарин барномаҳои компютерӣ, сохтани сайтҳо, истифодаи интернет ва ғайраҳо аз тариқи видеодарсҳо хоҳед омӯхт. айни ҳол қисми зиёди саҳифаи омӯзиш IT бо забони русӣ аст. ин буд роҳбаладӣ ва сайри хурдакаке дар мактаби онлайн омӯзиш. мо тамоми мутахассисони забон ва компютерро ки тоҷик забон мебошанд ба мактабамон барои ҳамкорӣ даъват менамоем. агар фаъолияти мо ба шумо писанд бошад ва барои рушди мактаби мо саҳмгузорӣ кардан хоҳед, метавонед кӯмаки молиявӣ кунед ё ин ки ҳадди аққал ба дӯстонатон фиристед. дастаи омӯзиш ба шумо муваффақият хоҳон аст. то дидор.